сайри олам. нигоҳе ба мавзеъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам. назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам. тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам. нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам. муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам. назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона разоқзода аз радиои тоҷикистон пазиро бошед. ҷаҳонбинӣ ин калиди дарки зебоии олам аст. ҳар сафаре ки мекунем саҳифаи наве ба китоби хотира ва фаҳмиши мо илова мекунад. дуруду пайғом нисори шумо бод шунавандагон ва роғибони ҳамешагии барномаҳои радиои тоҷикистон. барномаи сайри олам аст тақдими якояки шумо. имрӯз тасмим гирифтаем то ба кишвари Нидерландия сафар намоем. ин сарзамини орзуҳо бо таърихи ғанӣ, санъати нотакрор ва табиати беқиёсаш моро ба ҷаҳони зебоӣ даъват мекунад. бо мо бошед то якҷоя дарҳои навро ба ҷаҳони зебоӣ боз кунем. шоҳигарии Нидерландия дар шимолу ғарби Аврупо ҷойгир буда, дар ҷануб бо Белгия ва дар шарқ бо Олмон ҳам марз аст. аз шимол ва ғарб кишвару баҳри шимолӣ шуста, дарозии сарҳади баҳр тақрибан 1000 километрро ташкил медиҳад. масоҳати умумии мамлакат 41,526 километри квадратӣ буда, аҳолияш 17,916,400 нафар мебошад. пойтахташ шаҳри Амстердам буда, ҳамчунин калонтарин шаҳри ин кишвар маҳсуб меёбад. воҳиди пулияш евро ва забони давлатиаш бошад забони ҳолландӣ аст, аммо аксари аҳолӣ бо забони англисӣ ва аксар вақт бо забонҳои дигари хориҷӣ, олмонӣ ё фаронсавӣ ҳарф мезананд. шаҳрҳои машҳуртаринаш Гага, Утрехт, Эндерховен, Тилбург ва Гронинген мебошад. бахши маълумоти аҷиб. оё медонистед ки Нидерландия кишвари велосипедронҳост? дар ин ҷо 22,000 мил роҳи махсуси велосипедронӣ ва зиёда аз 18 миллион велосипед мавҷуд аст. ин шумора назар ба шумораи аҳолии Нидерландия зиёдтар аст. велосипед маъмултарин воситаи нақлиёт дар ин кишвар маҳсуб меёбад ва ҳар як сокин ин ҷо аз он васеъ истифода мебарад. дуздида шудани велосипед дар Нидерландия бештар ба назар мерасад. бинобар ин қулфи велосипед аксар вақт аз худи он низ 2 баробар қиматтар аст. бисёриҳо фикр мекунанд ки Ҳолландия ҳамон Нидерландия аст, аммо ин дуруст нест. ҳолландия танҳо як қисми ин кишварро ташкил медиҳад. дар умум кишвари Нидерландия аз 12 музофот иборат буда, Ҳолландияи шимолӣ ва Ҳолландияи ҷанубӣ музофотҳои ин кишвар мебошанд. Нидерландия бузургтарин содиркунандаи гул дар ҷаҳон аст ки содироти солона аз 4,7 миллиард евро зиёд мебошад. ҳолландиҳо қадбаландтарин миллати ҷаҳон мебошанд. дар Ҳолланд баландии миёнаи қади мардон 180 сантиметр ва аз занон 170 сантиметр мебошад. Нидерландия пас аз Иёлоти Муттаҳида бузургтарин содиркунандаи маводи ғизоӣ дар ҷаҳон аст. он кишвари дорои ғизои солимтарин ва баландсифаттарин маҳсуб меёбад. зичии аҳолии Нидерландия аз ҳама баландтарин дар Аврупо аст ки 391 нафар дар 1 километри мураббаъ мебошад. Нидерландия аз ҷиҳати ташкили нақлиёти обӣ дар ҷаҳон ҷойи якум, аз ҷиҳати нақлиёти ҳавоӣ ҷойи чорум ва аз ҷиҳати нақлиёти роҳи оҳан ҷойи нуҳумро ишғол мекунад. CD, DVD, Wi-Fi ва Bluetooth-ро ширкатҳои Ҳолландия ихтироъ карданд. طبق گزارش سازمان ملل متحد در سال 2017 هلند ششمین کشور خوشبخت‌ترین در جهان اعتراف شده بود. آمستردام پنجمین شهر سرودم‌ترین در اروپا است که
ки ҳамасола тақрибан 4,2 миллион нафарро дар худ дорад. лолаҳои Ҳолландия дар саросари ҷаҳон машҳуранд, аммо онҳо аслан аз империяи Усмонӣ дар асри 17 оварда шуданд. гарчанде ки Амстердам пойтахти Нидерландия аст, аммо ҳукумати кишвар дар шаҳри Гаага ҷойгир аст. оё медонистед ки Австралия ва Зеландияи навро баҳрнавардони Ҳолландия кашф карданд? боғи машҳури Кеонкенхофи Нидерландия бузургтарин боғи гул дар ҷаҳон аст. яке аз рамзҳои кишвари Нидерландия ин осиёбҳои обию бодӣ мебошанд. тақрибан 1000 осиёбҳои кӯҳна то имрӯз инҷо боқӣ мондаанд. қариб ҳамаи онҳо дигар кор намекунанд, вале ҳамчун мероси таърихӣ нигоҳ дошта мешаванд. Нидерландия аз ҷиҳати истеҳсоли шир ва панир дар ҷаҳон ҷойи якумро ишғол мекунад. дар ин кишвар зиёда аз 400 нави панир истеҳсол карда мешавад. номи кишвари Нидерландияро замини паст тарҷума карданд, ки ин аз он сабаб аст ки қариб 3/1 қаламрави мамлакат дар зери сатҳи баҳр ҷойгир аст. дар ин кишвар умуман кӯҳ мавҷуд нест. нуқтаи баландтарини он теппаи Валсерберг дар сарҳади Белгия мебошад, ки баландии он ба 323 метр мерасад. бахши сайре дар сайёраи замин. осорхонаи Немо. чун қоида сафарамонро аз пойтахти мамлакат шаҳри Амстердам оғоз мекунем. Амстердам дорои ҷойҳои тамошобоби хело зиёд аст, ки яке аз машҳуртаринаш ин осорхонаи Немо мебошад. Немо Сайнс Мюзиум яке аз ҷолибтарин марказҳои илм ва технология на танҳо дар Нидерландия, балки дар тамоми Аврупо аст. шакли бинои ин осорхона ба киштӣ монанд буда, онро меъмори машҳур Ренцо Пиано тарроҳӣ кардааст. Немо аввалин бор соли 1923 ҳамчун осорхонаи технологии Амстердам таъсис дода шуд. пас аз таҷдид ва навсозии куллӣ он соли 1997 ба осорхонаи ҳозиразамон бо номи Немо табдил ёфт. меъмории беназири он, ки ба киштӣ шабоҳат дорад, рамзи пешравии илмӣ ва технологӣ мебошад. ин осорхона бо мақсади ҷалби диққати кӯдакон, наврасон ва калонсолон ба илм ва технология таъсис дода шудааст. осорхонаи Немо дорои 5 ошёна буда, ҳар кадоми онҳо мавзӯъҳои муайяни илмиро фаро мегиранд. инчунин ин осорхона барои кӯдакон ва калонсолон барномаҳои таълимии гуногун дорад. масалан дарсҳои махсус барои мактаббачагон, семинарҳо барои донишҷӯён ва барномаҳои илмии зинда, ки дар онҳо олимон таҷрибаҳои ҳайратоварро намоиш медиҳанд. мавқеи осорхона дар шаҳри Амстердам хело назаррас аст. он дар наздикии истгоҳи марказии Амстердам ҷойгир буда, аз нуқтаҳои дигари шаҳр намоён аст. ҷойгиршавии он дар лаби об дар паҳлӯи пулҳои машҳури Амстердам ба ҳусни пойтахт зебоии иловагӣ зам намудааст. боғи гулҳои Кеонкенхоф. дӯстдорони зебоӣ ва зебоипарастон бешубҳа дар Нидерландия макони дилрабое барои дидан хоҳанд ёфт, зеро яке аз боғҳои машҳури гул дар тамоми ҷаҳон ин ҷо ҷойгир аст. Кеонкенхоф. ин маконро боғи Аврупо низ меноманд. боғи Кеонкенхоф дар шаҳри Лисеи Нидерландия ҷойгир аст ва ҳар сол миллионҳо меҳмононро аз гӯшаву канори ҷаҳон ҷалб мекунад. дар Кеонкенхоф беш аз 7 миллион гул аз ҷумла лола, наргис, орхидея, садбар ва анвои гулҳои дигар дар майдони 32 гектар парвариш карда мешавад. Кеонкенхоф маънои боғи ошхонаро дорад. замоне дар ин боғ қасри Теллинген мавҷуд буд, ки дар боғи он гиёҳҳо барои таомҳои дарборӣ парвариш карда мешуданд, ки пайдоиши ин ном маҳз аз ҳамин ҷост. худи боғ соли 1857 таъсис дода шудааст. он ба услуби ландшафтии англисӣ тарроҳӣ шуда, дорои ҳавзҳо, фаввораҳо, пули гулпӯш ва пайроҳаҳои зебо мебошад. дар ин боғ ҳар сол намоиши гул барпо мегардад. Кеонкенхоф дорои толорҳои махсус барои намоишгоҳҳои гул аст, ки дар онҳо тарҳҳои беназир, орнаментҳо ва композитсияҳои гул нишон дода мешавад.
аз ҷумла толори оранже насау, намоишгоҳи гулҳои кӯзаӣ, толори Вилем Александр калонтарин толор бо коллексияи гулҳои орхидея ва лолаҳо мебошад. ин боғ дар тамоми мавсими сол кушода набуда, танҳо дар 10 ҳафтаи фасли баҳор, одатан аз нимаи моҳи март то охири моҳи май боз аст. бо ин вуҷуд ҳамасола миллионҳо сайёҳонро барои тамошои худ ҷалб мекунад. зебоии гулҳои кевкенхоф рамзи шӯҳрат ва беҳамто будани табиати Нидерландия мебошад. осорхонаи Винсент ван Гог. азбаски Нидерландия аз рӯи шумораи осорхонаҳо яке аз кишварҳои персафи ҷаҳон аст ва дар ҳудуди ин кишвари аҷиб 1286 осорхона мавҷуд аст, боздид кардан аз яке аз ин осорхонаҳо ҳатмист. осорхонаи Ван Гог яке аз маъруфтарин ва сердаромадтарин осорхонаҳои ин кишвар аст, ки шӯҳрати ҷаҳонӣ касб кардааст. ин ёдгории фарҳангӣ 2 июни соли 1973 кушода шуда, номи он ба исми рассоми маъруф Ван Гог гузошта шудааст. бародарзодаи Ван Гог тасмим гирифтааст намоишгоҳи осори амакашро ташкил кунад. аз ҳамин хотир бинои бар ҳавои дорои тирезаҳои азиме, ки онро меъмор Геррит Ритвел таҳия кардааст, махсусан бо ҳамин мақсад дар шаҳри Амстердам қомат афрохтааст. дар осорхона тақрибан 200 адад расмҳо, 800 шумораномаҳо ва 500 адад эскизҳои Ван Гог ба намоиш гузошта шудааст, ки ин бузургтарин коллексияи асарҳои ӯ мебошад. илова ба корҳои Ван Гог, осорхона дорои асарҳои рассомони дигаре, ки ба ӯ таъсир расонданд, аз ҷумла Пол Гоген, Комил Писаро ва дигарон мебошад. ҳамчунин дар ин бино соли 1999 толори иловагӣ сохта шудааст, ки чун ҷои баргузории намоишгоҳҳо ва чорабиниҳои фарҳангӣ хизмат мекунад. ҳамасола ба осорхонаи Ван Гог беш аз 2 миллион сайёҳ аз гӯшаву канори ҷаҳон меоянд, то бо мероси ин рассоми нотакрор ошно шаванд. осорхонаи Ван Гог дар рӯйхати 25 осорхонаи беҳтарини ҷаҳон аз рӯи рейтинги сайёҳон ҷой дорад. албатта ин макон барои дӯстдорони санъат ва таърих имкони касби таҷрибаи нотакрор аст. шунавандагони гиромӣ, барномаи сайри олам буд аз радиои Тоҷикистон тақдими шумо. дар барнома бо шумо будем муҳаррир Меҳрона Разоқзода, коргардон Илҳом Кенҷаев. то барномаҳои дигар, хайр.